الضرب الكيماوي ومزاج. What about Bashar al-Assad? дар бораи Башар Асад чӣ? Бо ӯ бояд чӣ кор шава? Ҳамада салом алейкум дӯстон, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо дар бораи Сирия ё ин ки режими Башар Асад дар умум дар бораи ҳамаи ҳамин ман гуфтам ки барнома мешава агар ки шумо бихоҳен. Ҳатто ман дар бораи ин лидери нав видео накарда аллакай бародаро ин расморо да ман фиристодастанд то ки ман гап занам ин кия чӣ кор мекунад, чӣ мехоҳад. Имрӯз бародаро интервю бо ин шахс тамошо мекунем. Ҳама шахстон мефаҳмед. Лайк монданро фаромӯш накунед, давом метиҳем барномаро. яке аз беҳтарин амалҳое ки ҳар як шахси мусалмон метавонад анҷом бития, ин сафар ба хонаи Аллоҳ. ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. ва ҳар як шахсе ки орзу ва имконияти иҷро кардани ин амали нека доранд, муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтон зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат. боварӣ 500% дӯсто, Парвоз авиа муроҷиат кунед. Ахмед Алшара, яъне ки одаме ҳастае ки айни замон лидери Сирия ба ҳисоб меравад. розӣ шидагие ки интервю бигзарона дар ҳамун дарборе ки аз оилаи Башар Асада, яъне ки дарбори Башар Асад. видеоҳои ин дарбора аллакай шумо тамошо кардагин. ӯ мега барои ҳайратовар нестае ки режими пешина ин қадар зуд барҳам хурд. чӣ хел зуд? хай дар назар дорам мумкин ки ҳамун амалиёти барҳам хурданаш хеле ҳам зуд шуд ва мега айни замон ба шаҳрвандони Сирия муҳимае ки оромира риоя кунанд ва фикр кунанд дар бораи ояндаи Сирия. шумо ваъдаҳои зиёд доден ва гуфтен ки қабул дорен ҳар гуна расму оину дину мазҳабҳои гуногуна. оё шумо дар амал иҷро мекунед ҳамин ваъдаҳоро? аҳолии Сирия якҷо зиндагӣ доранд аллакай 1000 сол. мо дар бораи ҳамаи машварат мекунем ва мебинем ки ҳама пешниҳодо шудагӣ боша. режими пешина дар ин соҳаҳо ҳамеша конфликт дошт. моро гурӯҳҳои калон қабул кардан дар ҳама шаҳрҳо. ман фикр мекунам ки революсия метавонад ки ҳамаро якҷо кунад. So this isn't going to be some kind of a caliphate. и ба мисли халифат намешава. шумо Сирияро ба мисли як кишвари ҳамчун Афғонистон намекунед. медонед ҳастанд одамое ки меган мумкине ки шумо ба мисли Толибо рафтор кунед. чӣ гуна ки шумо медонед мо муддати дароз шуд ки ҳамкорӣ кардастем бо ширкати Осмони Соф ва албатта ки то имрӯза ягон мушкилӣ нашида ва нахоҳад шуд, чунки ҳамаи ёро мо тафтиш мекунем. ин ширкат дорад билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон ба нархи дастрас ва муҳимиш он астае ки агар ки аз номи канали ман муроҷиат кунед бо скидка карда мешавад. ва агар ки муддати ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратитон ба анҷом расидагӣ бошад, ҳамчунин шумо метавонед ки бо ёрдами ин ширкат сарҳад бигзарен. арзон, осон, ба хости Аллоҳ бехатар ва зудтар. ба хотири оне ки ба самолёт мегзаронанд. Осмони Соф муроҷиат кунед. Время летит, самолёт улетит. миёни Сирия ва Толибо фарқияти хеле ҳам калонае. мо ба дигар усул идора мекунем. Афғонистон ҷамъияти қабилавие. Сирия ҳамаш тамоман дигаргунае. одамо дигар хел фикр мекунанд. ҳукумат ва политикаи Сирия кор мекунад дар асоси таърихи фарҳанги Сирия. So the culture of Syria includes rights for women. дар фарҳанги Сирия ҷойгирай ҳуқуқи зан, саводи зан, тоқату таҳаммулпазирӣ ба шахсое ки шароб менӯшанд. ҳамаи кор дар шумо розиен? оне ки алоқамандӣ дорад барои саводнокии занҳо, бале. мо донишгоҳҳое дорем ки зиёда аз 8 солан кор мекунанд. мо фикр мекунам ки қисмати занҳо дар донишгоҳҳо зиёда аз 60%. шароб ҳаст чизҳое ки ман ҳуқуқ надорам дар борашон сухан гуфтанда. ҳангоми навишта шудани конститутсия мутахассисои ҷидо карда мешаванд ки кор мекунанд оиди ҳуқуқ ва ӯ хулоса мебароранд. баъдан чӣ ҳукумату президенте ки ҳаст бояд мувофиқи қонун кор кунад. албатта бародор, агар ки дар аслам ҳамин хел шава ки мақсад мутахассисои дахилнопазир новобаста аз фикри президент агар ки конститутсияро дуруст кунанд ва президент мувофиқи ҳамун конститутсия рафтор кунад, на ин ки конститутсияро худаш бинависа ё ин ки на ин конститутсияро ба фармони худаш туғрӣ кунанд, мешава ин хел ҳолата ки мақсад мисли режим пешина нашава, но дар амал диданда кора. Let's talk about wider issues that you face. ё ин гап мезанем дар бораи мушкилиҳои калонтаре ки бошон шумо рӯбарӯ мешин. якум, кишвар харобай, экономика харобай, қарзҳои хеле ҳам зиёд дорен. чӣ гуна шумо метавонед ҳал кунед ҳамаи мушкилиҳоро дар шароити санксия, дар ҳоле ки кишварҳои калон ва оон мегӯянд ки шумо сардорӣ мекунед гурӯҳи террористиро. ин суханони политикӣ ҳаст. мо ягон ҷинояте кардагӣ нестем ки сазовори номи гурӯҳи террористӣ
бошем. Дар давоми 14 соли охир ба минтақаҳое ки шаҳрвандони оддӣ зиндагӣ мекунанд мо зарба задагӣ нестем. Ман мефаҳмам ки бисёр кишварҳо ташвиш мешаванд дар ин гуфтаҳо, лекин санксияҳо бояд қатъ карда шаванд. Ба хотири оне ки ӯ равона карда шудагӣ буданд тарафи режими пешина. Набояд бо ҷинояткор ҷабридида як хел рафтор кунӣ. على وفق الأحداث الجارية الآن. Foreign countries, powerful countries, their diplomats have said that depends. ба гуфти лидерои калоне ҳамаш вобастагӣ аз оне дорад ки шумо оё иҷро мекунед ваъдаҳои хитона ё ин ки не. Метавонед шумо бигем ба ӯ ки ин корро шумо карда метавонед ва барои чӣ ӯ бояд ба шумо бовар кунанд. барои мо муҳимаш оне ҳастае ки мардуми Сирия ба ма бовар мекунанд. мо бо ӯ ваъда кардем ки аз ин режими ҷиноӣ озодшон мекунем ва мо инро кардем. барои ман муҳим нестае ки дар хориҷи кишвар нисбати мо чӣ гуна фикр мекунанд. мо вазифадор нестем ки ба дигарҳо бовар кунонум то ки мо кор кардастем барои муваффақ шудани мардуми Сирия. There are many Syrians who said to me, бисёр мардуми Сирия гуфтанд ба ман вақте ки ман маҳбаси Сирия рафтам, мардуме ки бисёр наздикошона аз даст додан, гум кардан, мумкин аст ки ба қатл расондагӣ буданд ва бисёре аз мардум мегӯянд ки ягон хел ояндаи хуб намебинанд то вақте ки набинанд муҷозот кардани ин шахсоеро ки дар ин корро даст доштанд, яъне ки дар режими Башар Асад. яке аз мардо ба ман гуфт ман бояд бинам ба қатл расонидани одамои Асада. чӣ гуна шумо фикр мекунед ки ӯро қаноат карда метавонем баъди 54 соли режими Асад? يعني هناك مبادئ أساسية في ин революсияи қасос нест. як гурӯҳи одамо ҷиноят карданд дар маҳбаси Сидней, ҳуҷумҳои химиёвӣ карданд ки дар натиҷа куштори хеле ҳам зиёд буд. вақте ки мо номои ёро муайян кардем ба прокуратура месупорем. министерствои корҳои хориҷӣ маълумоти ӯро ба тамоми ҷаҳон паҳн мекунад ва талаб мекунем ки супораншон ин шахсора ба Сирия, яъне ки ҷустуҷӯи умуми ҷаҳонӣ эълон мекунем. мега ва ҳар як кишваре ки ин одамо қарор доранд бояд ин кишвар ӯро ба Сирия бифириста. акн ҷои муҳимаш дар сар мешавад ки Башар Асад хид дар Россия ҳол тоиҷаша меоем. ضرب الكيماوي ومزاج. what about Bashar al-Assad? дар бораи Башар Асад чӣ? бо ӯ бояд чӣ кор шавад? чӣ гуна ки шумо медонед Башар Асад аз кишвар фарор кард ва миқдори хеле ҳам зиёди маблағ аз кишвар ғорат карда пинҳонӣ баровард. ва дар бораи ин сумаҳо чӣ гуна, чанд сум ва тариқи кӣ чӣ хел баромаданд дар видеои пешина дар ин бора гап задагӣ будем. бародаро касе дида боша агар як лайк мон мефаҳмем, касе надида боша бародаро бидорен тамошо кунем. мо мехоҳем касе ки ӯро ҳифз мекуна ӯро баргардонанд то ки ба ҷавобгарӣ кашида шавад дар судҳои You Сирия. have a situation now where you have foreign soldiers in this country. дар кишвари шумо сарбозони бегонаанд. израилиҳо минтақаҳоро забт мекунанд. дар тарафи дигараш боша турко. дар кишвари шумо ҳамчун ҳастай амрикоиҳо. шумо мехоҳед ки ҳама ё раванд. барои мо муҳим аст ки минтақаҳои Сирияро ҳифз кунем. дар бораи турко боша ин аз хотири оне ҳастае ки мо дар сарҳад конфликт дорем. мо розигии хеле ҳам қадимӣ дорем миёни Турсия ва ҷанг албатта ки дахл расонид дар Турсия. дар вақти ҷанг бисёр сирияҳо тавассути Турсия ба Европа фирор карданд. дахолати ҳарбии Турсия дар Сирия ба мақсади қатли мардуми Сирия набуд. ба мисли ки ин корро кардан Ирон ва Россия. ҷолиб мешаванд шумо да. ин ҷурай Башар Асад буд ку? конечно. ин ҳама ба хотири он карда шудагӣ буд ки пешгирӣ кунанд аз миқдори хеле ҳам зиёди шаҳрвандоне ки аз Сирия ба Турсия мераванд. дар бораи Израил боша ӯ дахолати худшона дуруст меҳисобанд ба хотири даст доштани Сирия бо Хизбаллаҳу гурӯҳҳои эронӣ. айни замон ини хел нестае. мо аллакай баровардем Хизбалла ва гурӯҳҳои эронира аз Сирия. аз ҳамин хотир израилиҳо наметавонанд ки ҳуҷум кунанд ба минтақаҳои Сирия. лекин шумо ният надорен ҷангидан бо израилиҳо, дуруст? ӯ хеле ҳам бақувватанд. Сирия монда шудагӣ аз ҷанг, новобаста аз оне ки Израил бақуввата ё ин ки не. Сирия бояд бақувваттар ва пешрафтатар шавад. мо нақшаи ҳуҷум ба Израил надорем. Сирия таҳдид нест на барои Израил, на барои касе ки набошад. дар бораи базаҳои Русия чӣ?
که در سیریا قرار دارن و میستن یا اینکه میبروین. سیریا و روسیه را پیوست میکرد رابطه های استراتژیکی. ما نمیتونیم که ایرا زود قطع کنیم و میخواهیم که در آینده هم کلانتر کنیم این گونه رابطه همونا. هر یک رابطه روانه کرده میشوه با بخطری و رشد سیریا. ما الکی راههای علاقه مون با او کو شدیم. ما نمیخواهیم مناقشه با کدام طرفی که نباشه. ما نه اونقدر بقوتیم که زید برایم با روسیه، امریکا، ترکیه، اسرائیل اینی زمان. یعنی که درست رفتار کنه روسیه میتونه که باقی مونه. بله. یعنی چگونه یک فهمیدیم برادر اگر که همه خیر رفتن میگیره بله این رفتار اگریسیو نیست که در نوبت خودش میتونه که سبب نباشه برای یگان آدمایی که جنگ کوفتنیه و یگان سبب بیاوه و جنگ کنه. از دیگر طرفا اگر فکر کنی بله ها مثال حزب و دیگر مثالی با طرف ضرر فلسطین میشوه لیکن جنگ دوام مییابه. یعنی که در یک مومنتی هست که این زمان بسیاری ها میتونن بگن که درباره اینترسی تنها خود سیریا در اینجا فکر کرده است، نه اینکه دیگرها برادرای دیگراشون این طرف و طرف. بله برادر همه خیلی است و خودی این آدم هم گفت که این زمان تنها فکر درباره اینترس رفته است، چون که در این حالتی که او قرار دارن نه اونقدر بقوتن که زیدیت نشان بدن با کدام کشوری که نباشه. هم تو زورشون نمیرسه. از این طرف فکر کنی درسته، چون که در حالتی مقابل برآمدن با یگان کشورهای دیگه در حالت چونی خرابی هم تو نابود میشه. استراتژی ما فکر میکنم که правильно که اول باید خودش مستحکم کنم مثال بعد یگان آدمایی که مثال لازم نیسته بعد برای درآوردن دیگه کارشون بعدا فکر کنن. شما چی فکر دارین برادر؟ فکرای خودتون میتونین در کامنتر بنویسین. حتما لایک موندن فراموش نکنین. اگر بخواین که دیگر موضوعات در اینجا برای ما درباره عموم چگونه ساختن رژیم بشار اسد و چگونه حکمرانی میکرد اینقدر دوام مثال درباره پدرش دیگرش موضوع خیلی خوب میشه، لیکن وابستگی از اون میکنه که شما چگونه دستگیری میکنین ویدیو رو. خب تماشا کردیم برادرها. در همین جا ویدیو با پایان میرسه. فکر عقیده اختونو در کامنتر بنویسین و در آخر برنامه کسی که تا این لحظه را ایستاده باشه تماشا کرده باشه میخواستم خاطر رسان کنم درباره розыгрышی که در ویب کانالای ما میگذره. 250,000 روبل ما بین مردم بین ابونچیای انا همون ویب کانالو تقسیم میکنیم که در این داخل جا میشوه شاه جایزه ای هست راحت به خانه الله که ما وابسته کردگیم به این کار شرکت پرواز آویا. این برادر تمام رازخودهای شخصی غالب شدگی را به کلا میگیره. باقی مانده مبلغا رو باشه همچون تقسیم میکنیم با ابونچیای همین کانال به طرز هر گونه بازی های گوناگون با مثلی که یگان سوال ها میتیم یا اینکه یگان پادکست که داخلی ویدیو موندگی میوان صاحب مبلغ میشوند. همین طریق معلوماتی پورش از خودی کانال های محکم میگیرین و چگونه گفتم ویب کانال ها سلکاشون در یکم کامنتری هستی. میمونم یک پارچه ویدیو شد تا که ببینین چگونه ویدیوها هستی در این کانال. برنامه‌ای که دوام میتیم یعنی درباره اونه که دروغ چگونه کار میکنه. مالکای از همینجا حس کرده استم چی؟ چگونه آدم مجبور میسازن که از حق رو بگردونه. حالا با وجود میآید یک علاقه بین شما و بدن شما و دست ما و انگشترین ما. برای چه تلویزیون تماشا کردن ضرر داره؟ مانند نیست به این شخصی که هجوم کرد. این به مثل حالت کراکس میشوه. با چه اصول تاثیر میرسونن به آدمیزاد که به عقل خودش دیگه راه نداره. با نقطه بگم یعنی که باید حس کنید درست؟ یعنی چه خیلی که شما میبینین او با سواده و جای ضعیفیش همیه. با سواده و جای ضعیفیش همیه. بله برادر آرام شین. اکنون حالا بگین که او چی رنگ داره؟ سیاه بینگو. و همچنین سلامتیجی هم داره ذکریتی کانال که داره این گونه ویدیوها. نام این شخص را قریب همه میدونند. اندری چیکاتیلا. از همه دهشتناکترین منیک عصر 20. 53 کشتار. بیرحمی و ظلمی نسبت شخصان قربان شده. آدمخور و تجاوزگر. به حالت روانی این شخص چی تاثیر کرده بود که با چنین عملهای وحشیانه و حیوانی دست زده است؟
барои тамошо кардан метавонен ҳам то обуна шавен дар дилхоҳ каналҳое ки мехоҳен. хоҳиши иштирок кардан дар розыгриш дошта бошен. пас шарт ҳамия ки бояд дар ҳар ду канал обуна бошен. хулоса хитом бирорен, ссилкаҳо дар комментария закрепи чидагиай. ҳамчунин дар рӯи экрани шумо ссилкаи ду видеои нави охир баромадагиай ва касе ки мехоҳад блогер шава дар инҷа боша ссилкаи курс барои шахсое ки завқи блогерӣ доранд лекин маълумот надоранд. курси пурра аз оғозкунанда то ба дараҷаи профессионалӣ. лайк монданро фаромӯш накунед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.